Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суруб. Хушомадем ба канали мо. Бародаро, ман имрӯз тасмим гирифтам ки як абзори кӯтоҳак оиди Мерседес Майбахи GLS-ои 2021 сол барои шуморо як маълумоти кӯтоҳ пешкаш бигардонам, чунки ҳамаи шумо хуб медонед ки ман ин мошинро аз наздик дастрас кардан наметавонам. аз он ҷумла дар хидмон ҳаста ҳамин хел майбахҳо солҳои кӯҳнатар шай бигем ва ин 2021 солай оиди тамоми функсияҳош ман гап мезанам ва чӣ қадар арзиш дорад ва бинен бародаро, боз худатон бештар маълумот мегирен ва хоҳиш мекунам ки агар маъқултон бишава ҳамин видео фикротона дар комментария бинависонен ва ман ҳама рӯза ҳамин хел мошинҳои аҷоиба барои шуморо каротки абзор карда пешкаш мегардонам. тамошо мекунем бародаро, худатон аз нархи навои ин мошин бохабар мешавен. Мерседес Майбах GLS-ои 2021 сол объёми 4 битурбои V8, сӯзишвории бензини 98 ва 557 лошадина сила дорад ва суръати максималияш бошад 250 км/соат. аз 0 то 100 дар 4,9 сония суръат мегирад ва расходи сӯзишвории Мерседес Майбах GLS бошад дар шаҳр 16 литр расход дорад, дар шоҳро яъне ки дар трасса 97 литр расход. андозаҳои Мерседес Майбах GLS-и нав бо GLS-ои муқаррарӣ тақрибан якхела ҳастанд. дарозии Мерседес Майбах GLS 5205 мм, бараш бошад 2157, баландӣ ба 1838 ва диаметри гардишаш бошад ба 1252 мерасад ва вазни холи ҳамин мошин 2785 ва вазни пуррааш бошад 3250 килограмм мебошад. ҳаҷми зарфи сӯзишворӣ ҳамид бигем 90 литр мебарад. захираи захиравиш бошад 9 литр ва ҳаҷми қутӣ бағоҷ яъне багаҷш 502 литра мебарад. ва биёед бародаро, чӣ хел ҳамин мошин машҳур шуд, аз кадом сол пайдо шуд, як камтар маълумот метавонем ва баъдан оиди нархи наво дигар функсияҳош гап мезанем. мошинҳои боҳашамат новоста аз вақт ва соли истеҳсолот ҳамеша талабот ва эътибори зиёд доштанд. яке аз брендҳои олии Майбах буд ки мошинҳои воқеан гаронбаҳо ба сифати аълои истеҳсол мекард. танҳо маводи табиӣ, тарҳи муосир. дар соли 2002 ширкат пас аз муфлисшавӣ дубора эҳё шуд ва моделҳои ба мисли 57 ва 62 дар бозор пайдо шуданд ки нархи онҳо аз ҳама беҳтарин аз $500,000 сар мешаванд. чунин нарх оқибатҳоро дер боз интизор набуд, хусусан ба назардошти ноустувории иқтисодӣ дар ҷаҳон. дар соли 2012 ширкат бе бозгашт барҳам дода шуд ва пурра зери Мерседес Бенз монд. дар соли 2015 истеҳсолкунанда боз ба бозори автомобилӣ баргашт, аммо бо номи Мерседес Майбах. дар аввал бисёриҳо чизи ғайриоддиро интизор буданд, дар ҳоле ки стандартҳои классикии Майбахро вайрон накарданд. имрӯз тақрибан Мерседес Майбах на танҳо седанҳо, балки внедорожник бо ҳашамати G650-ро дар бар мегирад. дар пеши он GLS-и маъруф аст, аммо бо ёддоштҳои тарроҳӣ боҳашамат. қисми марказии пешро грили радиатории хромӣ бо хатҳои танги амудӣ ишғол мекунад ва логотипи Майбах дар маркази чаҳорчӯба ҷойгир аст. оптикаи кроссоверҳои боҳашамат ки воқеан аз версияи олии GLS муқаррарӣ гирифта шудааст, бо унсурҳои LED асос ёфтааст ки дар болои онҳо чароғҳои рӯзонаи L-ро дода шудааст ва барои намуди зоҳирӣ заминаи оптикӣ сиёҳ карда шудааст. Мерседес Майбах GLS-и нав дар бамперҳои қаблӣ на камтар аз қисмҳои хромӣ гирифт. дар тамоми паҳно ороиши торҳои хромӣ насб карда шудааст ки то андозаи мӯйлаби як марди сарватмандро ба хотир меорад. қисми поёни бампери пешӣ бо тақсимкунанда
пардаҳои марказӣ оро дода шудааст, ки он ҳамчун муҳофизати муҳаррик низ хизмат мекунад. Сарпӯш ва шишаи пеши Mercedes Maybach GLS сарфи назар карда нашуд. Баръакс кроссовери муқаррари GLS сарпӯши Maybach-и боҳашамат, хатҳои сахт ва якчанд ҷуфт қубурҳои иловагӣ гирифт. ҷуфти аввал аз сутунҳои А то сутунҳои радиатор тӯл кашид, дар ҳоле ки ҷуфти дуюм аз шиша пеш ба сурух мегузарад. Сарфи назар аз номи баланди Maybach, Mercedes анъанаҳоро тағйир надод ва логотипи ширкатро дар аввали капот ҷойгир кард. Умуман канори пеши кроссовери боҳашамат хуб ба назар мерасад, аммо оптика хурд аст ва миқдори аз ҳад зиёди хром бояд аз нав дида шавад. ва қисмати бехатарии Mercedes Maybach аз чунин функсияҳо иборат аст: болиштҳои муҳофизати пеш ва қафо, пардаҳои бехатарӣ, болиш дар минтақаи зонуҳои ронанда, шишаи ламинатшуда, системаи тасаллии акустикӣ, дастрасии бе калид, бе кушодани сарпӯши тана, системаи фаъоли нигаҳдории масофа, системаи автоматии таваққуфгоҳ, системаи ҳамаҷонибаи намоёнӣ. Хулоса бародаро, дар ин ҷо як функсияе ҳаст ки агар ҳамаеро мо номбар кунем, видео 1 соат мешавад. аз ҳамин хотир ҷои асосиашро барои шуморо пешкаш мегардонем. ва нархи ҳамин Mercedes Maybach GLS 600-и 2021 сол ба чанд комплектатсия, яъне ба фурӯш гузошта шудааст. аз он ҷумла дар ҳамин Россия нархи ҳамин аз 16 миллион рубл сар мешавад то 26 миллион рубла. агар мо 16 миллион рубла ба тоҷикӣ конвертатсия кунем, 2,5 миллион сомонӣ мешавад. аз 2,5 миллион сомонӣ нархи ҳамин мошин сар мешавад то 4 миллион сомонира бародаро. ин буд як абзори коротки оиди Mercedes Maybach GLS 600-и 2021 сол. боварӣ дорам ки барои худатонро ягон чиз гирифтен. пас агар ба шумо маъқул шудагӣ боша, фикротонро дар комментария бародаро бинависонед ва ман кӯшиш мекунам ҳар як мошини аз ҷои ба ҷои ба солҳои 2021 ҳамин хел коротки абзорка барои шуморо ҳама рӯза пешкаш бигардонам. лайкҳоро мегузорем, дар канали Автолайф обуна шавен. ҳама рӯза наворҳои нав барои шуморо пешкаш мегардад. саломат бошед.